салом дӯстон, аллаки ҳамагӣ бо хабаранд ки ин мавсим кадом дастҳо дар марҳилаи плей-оффи Лигаи Чемпионҳо муқобили ҳам ба майдон мебароянд. Шумо ҳам дар тааҷҷуб мондед ки боз ҳамон ҷуфтҳо охир Бавария бо Арсенал ва ПСЖ бо Барса бозӣ хоҳад кард. Дар бозии аввал дастҳои пурқувват ба майдон мебароянд, вале бозии ПСЖ ва Барса бештар интизориҳо дорад. Чун дар ин мавсим аз Барса мураббӣ Хави ва аз ПСЖ Мбаппе бояд тарки даста кунанду, яъне барои ин ду шахсияти футбол хуб мешуд хотироти хуб аз худ боқӣ монанд. мо оиди ин бозӣ аллакай видео кардем ки метавонед дар канал тамошо кунед. Дар бозии дигар Манчестер Сити ва Реал муқобили ҳам мебароянд. Чӣ рақобати хубе хоҳад буд? Биёед каме дар бораи ин бозӣ интизориҳои худро гуфта гузарем. лайки қиматбои худро гузоред, мо бошем сар мекунем. Дӯстон, футболи бошгоҳӣ бармегардад ва моро як қатор тоб рақобатҳо интизор мебошанд. Латсио дар Рим Ювентусро пешвоз мегирад. Бавария барои расидан ба Байер бояд Боруссияро мағлуб созад. Манчестер Юнайтед барои хол гирифтан ба Брентфорд меравад. Бозии марказии тур бошад, Манчестер Сити барои ҷои якум бо Арсенал рақобат мебандад. Чӣ гуна сенсатсияҳо моро дастҳо тайёр карданд? Тамошои рақобатҳоро бо 1x бозам ҷолибтар гардонед. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим, бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777 ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Гарчанде мавсими гузашта Ман Сити дастаи Лос Бланкосро дар ин гуна бозиҳо бо ҳисоби 4-1 торумор намуда буд, ин мавсим гумон меравад ки бозӣ ранги дигар мегирад. алҳол мо мехоҳем 5 сабаберо пеш орем то ки Реал аз Ман Сити ҳарос надошта бошад. аввалаш он ки Ман Сити ба монанди соли гузашта бартарият надораду хуб бозӣ накардааст. бале, онҳо танҳо як хол аз пешсафи Премер-лига ақиб монданд, аммо бозиҳои даста бо роҳбарии Пеп муқобили шашгона дар ин мавсим омори бадтаринро ба қайд гирифтааст. Бинед ки Ман Сити натавонист Арсенал, Тоттенхем, Ливерпул ва ҳатто Астон Вилларо мағлуб кунад. Дастаи шаҳри Бермингем гарчанде як гол зада бошад, Эдерсон 13 зарбаҳои ҷониби дарвозааш қабул кард ва аз ин зарбаҳо захмӣ нашудани ӯ давлати калон аст. акнун зарбаҳои Винисиус ва Родригоро чӣ гуна бармегардонида бошад? ба наздики майдони марказии Ман Сити аз ҷониби бозингарони Ливерпул бераҳмона тасарруф шуда буд. пас бозингарони Реал ҳам метавонанд бе мушкилӣ ҳамлаҳои хуб гузаронанд. ҳатто агар Пеп тактикаи бозиро дигар кунад, бозам муқобили Реал рақобат кардан барояш душвор хоҳад буд. Сити вингери хуб Докуро дорад ва аммо ӯ ҳоло хом аст. бале, Холланд аз Сити аст, аммо ӯ нав аз ҷароҳат фориғ шуд ва ҳанӯз ба ҳолати хуби варзишии худ набаромадааст ва ҳатто овозҳо буд ки дар ҳайати тими миллии Норвегия ӯ боз осеб бардоштааст. аслан мавсими ҷорӣ бозиҳои Холланд рӯ ба поёнравӣ овардаанд. дуруст ки Ман Сити бозиҳои беҳтарин ва бозингарони хубе дошт, вале ба монанди Гюндаган ва Маҳрез ивазкунандаи сазовор надоштанд. Матео Ковачич ва Матиус Нунес хубанд, аммо бозам ба сатҳи Гюндаган нарасиданд. ҷои Маҳрез ҳам холӣ аст ва дар он канор бозӣ кардани Фил Фоден бештар ба зарари кор аст. коршиносон дар ин хусус гап мезананд ки Пеп аз рушд кардан мондааст. Анчелоти баръакс бо ба даст овардани Ҷуд Беллингем аз нав ҷавон шудааст, қасд дорад бори дигар соҳиби ҷоми гӯшдароз шавад. ҷуд дар ҳама бозиҳои ин мавсим 20 гол зада 9 паси головар анҷом додааст. бозингари англис ҳоло шаҳди ғолибият дар Лигаи Чемпионҳоро начашидааст, нагардидааст ва барои ин ӯ талоши дучанд хоҳад дошт то дар ин мусобиқаи бонустарин қаҳрамон шавад. Пеп тӯли 3 соат талош кардааст ки ҷудро замони ба дастааш биёраду, вале бозам мураббӣ тасаввур накардааст ки то чӣ андоза Беллингем нақши хуби худро мегузорад. Пеп ҳаматарафа бозингарро омӯхта тактикаи Реалро ҳам аз худ намудааст то роҳҳои пешгириро пайдо кунад, вале ӯ бозам иқрор мешавад ки бозӣ бо Реал ҳамеша душвор хоҳад монд. дастаи Реал 14 маротиба Лигаи Чемпионҳоро бурд намудааст ва ҳоло аз бохти мавсими гузашта албатта ташнаи қасос гирифтан аст. дар мавсими дуюм мадридиё аз дигар намудани тактикаи Пеп шокӣ шуда буданд. он вақт бозингарони англис ҷойҳои худро иваз карда рақибонро дар тааҷҷуб монданд. акнун Дон Карло ба дигаргуниҳо тайёр шудааст, аммо бозам ҳангомаҳо буданаш аз имкон дур нест.
бо ёрии Беллингем, Тчуамени ва Камавинга мадридиён метавонанд пештоз бошанд. Хоб ҳарчи ки набошад, ду даста барои ғолиб шудан муборизаи сангин мебаранд. Ин маротиба Реал ният дорад шоҳи Аврупо боқӣ мондани худро исбот созад. Ин бозӣ бисёр ҳам ҷолиб хоҳад гузашт. Оё Беллингем метавониста бошад саҳми босазое дар ин бозӣ гузорад? Фил Фоден чӣ? Оё ӯ мақоми бозингари беҳтаринро дошта метавониста бошад? Ягона чизе ки аниқ аст, ин ҳаяҷону ҳавос барои бозингарони даставо аст. Пас биёед якҷо интизори бозӣ мешавем. ба ҳамин тамом бори дарам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо мисли ҳар вақтан Муҳаммад Гаиров. Хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.